ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. навори навбатии мо боз ҳам дар бораи шарфу рӯймолҳо мешавад. то охира тамошо кунед. бисёр нархҳои хуб пешниҳод шудагиай. касе да чизе маъқулай сурат гирифта мада партоен мо доставка дорем. марҳамат духтаракҳои хушрӯ. анами дубайский гирбишин нархиш 55 ё чанд буд? нархиш 65. нархиш 65 сомон бахшиш. ина диден? дубайский гирбишин чанд ранг дора? шарфай. ана ино чи? қисми поён турецкий рӯймолҳо ҳастай духтарако. чанд сум? 55 сомон фаранг материалша. небинеш тахшруай. чанд ранг дора? ина рангакош блеск метия. ай сар намеафта? румоли калонай? подписчикони азиз ва ҳамаи он нафароне ки айни замон моро тамошо карда истодаед, ҳозир мехоҳам камакак дар бораи кор дар компанияи Фаберлик ба шумо маълумот диҳам. дар компанияи Фаберлик ҳозир бисёре аз занҳои тоҷики мо кор ва фаъолият карда истодаанд ва хеле зиёди онҳо соҳиби маоши хуб шидагӣ ҳастанд. инчунин чӣ хеле дар наворҳои дигар блогерҳо мебинед соҳиби хонаву мошин гаштагӣ ҳастанд, соҳиби маблағҳои беҳтарин гаштагӣ ҳастанд, званияҳои баландтарин да баромадагӣ ҳастанд. шумо низ метавонед ки корра оғоз кунед дар ин компания ва нами рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст дар нами рақамҳо нависед. вотсап доранд, гурӯҳи занҳои беҳтаринанд, занҳое ки мисли апаву хоҳар ҳастанд. кора ба шумо мефаҳмонанд, регистратсияву обученияшон беплай. пурра кора мефаҳмонанд. агар хоҳед кор мекунед ва шумо низ метавонед ки соҳиби маош гардед. шумо низ метавонед ки яке аз званияҳои баланди компанияи Фаберлика соҳиб гардед. нависед, бо мефаҳмонандтона. воқеъ саломат бошед. румоли миёна оз якта кушодашам нишон метем аз наздик. марҳамат намино 55 сомонӣ будиям. на касоне да ки дар корай метавонед дархост кунем. 55 сума турки рӯймоло. ана ин шарфҳо чанда? 65 сомон резинкагиёям? ина ино 65 сомон то ҳамиҷара шарфай. ана исинаш 50 сомон. ина резинкаи фасони хушрӯви оригинал 50 сомон. ана инош чанда? ана ин намуд шарфҳои гирбишин 75 сомон духтаро. ина рангоша бинен чӣ хел ранго ҳастай. ина инош бошад дубайский тозаяй. ино чандиян? 150 сомон дубайскиёи тоза якум сорт. ана ҳози боша распродажора нишон метим. ана мирияда диден аз коричневӣ сар карда и тараф ҳамаш 55 распродажа шидагиай шарфҳо аз сабаби якта дута мондагиай ҳамаи ҳамино 55 сомон шидагиай духтарако. дер накунем. ина марҳамат касе хоҳишмандай 55 сума шарфҳоро метонем ки равон кунем. баъд як гапи дига духтарако, касоне ки мисол шарф харед, агар ки материал гиред, як шарфам гиред, мо равон мекунем. ана касе ки мисол як шарфи тоқа мегирад, бахшиши зиёд як донаша доставка карда наметунам. хулас инам хел барои ки нохчон арзу накан аз ами болои ами аз рӯи ами шарф 5 сомоне ки мемонад вай худаш аму пули доставкаву пули раҳгирову дигару дигараш мешава. хулас ина ин намудош аст. ё чанд сумай? 90 сомон. анами хел шарфҳо ҳастай. инош чи? иношам 90 сомон. хулас инамино 90 сомонӣ. ҳозир бо шумо дама рӯймолора нишон метим. ҳозир ин румола кушодагиша нишон тем. ҳозир аз ин румолои чанд буди? 55 сомонаи туркӣ кушодагиша. марҳамат ана кушодагиш диде хушрӯ калонакай. марҳамат касе ки хоҳишмандай дархост кунем. бисёр хушрӯвай. ина духтаракои хушрӯви ма.
иҷада боша. ма шумода шарфҳои гирбишини парпаракдора нишон метиҳем. лавошон парпаракдора. нархошон 55 сомонӣ. да баландӣ кашолай бо қадима паст натонистам то нахшро нишон тиҳем бахшиш. анами хел 55 сомон. анамин сиёҳо 55 сомон. марҳамат. ана 55 сомон. лавош набинед нигин доран, хушруван. материалошон чия ямина? ами сиёҳора. инам хеле материалошон. дубайский лазер будай материалошон. ҳозир кушодагиша ма шумода нишон метиҳам. ина марҳамат. инаминошам ҳамин нарх 55. ҳамин тараф ҳамаш 55 сома будай. диден чизе ки мегиред 55 сомон. ана инош дига нархан. ина иношам ҳозир ма шумода гап мезанам. инош чандан? донада. ана ин амудош бошад 65 сомон. пахтагӣ калонаки хушруван. ина марҳамат. духтарако тамошо кунен. чанд ранг дора? хоса инами 65 сомон сафед дошт. ин тараф ҳамаш 55 сомон. кадамш дар кошид сурат гирифта хат кашида ма даравон кунем. духтарако дар иҷа бо намихе румолои калони хушрӯ ҳастай. дубайский лазер. нархаш 75 сомонӣ. мана 75 сомон. инам хеле гул дорад. ина чанд ранг дора? ҳамино ҳамаш 75 сомонӣ. чоркунҷаяй калонаки хушрӯ. чоркунҷаҳак. духтарако ина инош бошад 55 сомон. лазер. дубайский лазер. 75 сомаша нишонтон додам. ана бо 55 сомонаша бинем. манам хе сангча дора. нархои донаяй оптумда бо арзон меша ягон 5 сомонӣ. материалои эваёи арзонаш. боса калони румолои лазер. ма румол кам доштум навор. марҳамат ирӯз қариб чандташ румол шид. метавонед интихоб кунен. баъд ҳозир намихе пахтаги румолако омадагиай 40 сомонӣ. ҳозир сангои дизайн задагиай. ма шумода нишон тиҳам. на марҳамат. донада 40 сомонӣ. хоҳишмандо метавонед дархост кунед. чанд ранг дора? ҳамаи ҳамино. ира румолча бар ин мекашӣ? румолча бар ин мебандӣ. пахтагии туркиян. ино ҳамаш турецкӣ. хулоса навори имрӯзаи мо аз анами 45 сомона сар шид. аз 45 сомон сар меша нархо. ино чанд сомон? ино 65 сомон. материалаш чия? материал ласои ипек. духтарако даётон боша киртои 1000 чанд сомона. ма шумода нишон дода будам. ипек. материали ипек буд ина. ваёш 65 гуфте? 65 сомон будай румолои калони хушрӯ. ҳозир аз наздик шава шумода ма якташа нишон метиҳам. инаиш серияи хушрӯвак. ина духтарои хушрӯи ма. диден? ҳамино 65 сомон. ипек туркӣ. беҳад калонаки хушрӯвай. барои модаротон беҳтарин тӯҳфаяй. барои ид шумо метавонед амхе тӯҳфа равон кунед барои модаротон. мо доставка дорем духтарако. на қарангакои фасон дора. нависем мо доставка дорем. метавонед дархост кунед. блеск дора. ҳечи намеша пахтаги якай. духтаро ма аллакай корбон даем. иҷа барои ютуб видео кардам. видеои анамхе румоло. инами ипекай румолои калони хушрӯ. нархаш 65 сомонай. ипеки туркӣ. агар дар ёдтон боша ма туркира киртоша ипекора видео кардагӣ будам. ҳам 600 сомаш буд, ҳам 1200 сомаш. анаи боша румолош 65 сомон. иҷози чанд ранг дора ма шумода нишон метиҳам. ина барои модаро беҳтарин тӯҳфаяй. касоне ки хоҳишмандед нависен доставка дорем. 65 сомонӣ калонам.